шуморо аввалтона хабар бигирам. вобаста ба шароите ки ҳаста як бор мо хабардор шавем, ягон мушкилие ки бошад, ягон проблемае ки бошад, шумо бада гап занед. шумо худро танҳо истай кунед бачаҳо, сафорат, давлат таваҷҷӯҳи хоса зоид кардаги бораи шаҳрвандошон мо огаҳӣ шавем, чӣ масъалае ки мешавад, чӣ мушкилие мешавад, чӣ проблемае ки аз гап занед, лутфан мо кӯшиш мекунем ки масъалаи проблемаро ҳал кунем. ман ҳозир мо тасмим гирифтем ки аз номи сафорат, аз номи консулӣ як хоки гарм ташкилот таъмин кунем ва бинем ки чӣ масъалае бошад, масъалаи бузургӣ аст, ягон дорувори аст, чизе дархост кунем, ҳатман кӯмак мекунем. чӣ масъалае ки бошад,